Ҳофизони хушовоз, булбулони Хатлонзамин, рақосаҳои хушхиром, ҳаматон хуш омадем ба ноҳияи Балҷувон. Дар хонаи мо шидем меҳмон, арақа бисёр нахӯрем, ки мешем пиён. Нури дида тоҷи сар, эй дӯстон, имрӯз булбулони хушовоз, санъаткорони зиёде омаданд ба хотири анамо шавбачаи нозанин, ба хотири анамо навшаҳи нозанин, ки имрӯз ёру дӯстоша даъват кардагиай. Хоҳиш мекунам аз ҳофизо, хоҳиш мекунам, ҳамаи вақти ҷудо шуда ба анҷом мерасад. Ба ҳамон хотир, булбуло, ҳофизо, хуш омадӣ. Бенавбат қати якта якта бай гуфтам мегирем. Дӯстони меҳрубон, бори дигар қадамҳотон нури дида, тоҷи сар, хушомадед мегӯм ба ноҳияи Балҷувон, деҳаи Деи кӯҳна, Деи нав, ҷамоати деҳоти ба номи Сафар Амиршоеви ноҳияи Балҷувон, мардуми ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, хуш омадам ба ноҳияи Балҷувон. Мардуми Қурбонтепа, шаҳри Левакан, Бохтар, ака Қурбоналӣ, ҳама каса хуш омадем. Мардуми ватани зебо, хуш омадем. Лабайд.